معادله کвадрати дорем, системаи муодилаи квадрати ба мураккаб аст. Якумаш баробари 0, дуюмаш баробари 28. Ин намуди савол чӣ кор мекунем? Агар диққат кунед, якум муодиларо мо ба қавсҳо ҷудо карда метавонем. Чӣ хел ҷудо карда метавонем? Метавонем нависем x ҷамъи 5y x дуюм қавса x минуси 2y мешавад баробари 0. Аз инҷо мо байни x ва y алоқа меёбем. Чунки баробари 0 аст, ин чӣ маъно дорад? Яке аз қавсҳо баробари 0, яъни x баробари минуси 5y аст ё ин ки x баробари 2y аст. Ва ин алоқаро мо дар дуюм муодила ҷойгир мекунем. Дар дуюм муодила ҷои x аввал минуси 5y агар монем, чӣ мешавад? Минуси 5y дар квадрат ҷамъи 2 зарби минуси 5y зарби y аст, минуси y квадрат баробари 28. Чӣ хеле ки мебинем? Як муодиле ки аз ҷиҳати y аст ва баробари 28. Албатта ин муодила кор кардан осонтар аст нисбат ба аввал, шакли аввалаш. Вақте мо инро содда кунем, қавсҳоро кушоем, чӣ мешавад? 25y квадрат минуси 10y квадрат минуси y квадрат баробар аст ба 28. Ва ин ба мо чӣ медиҳад? Агар мо y квадратро содда кунем, ин мешавад 14y квадрат баробари 28 ва аз инҷо мо y квадрат баробари 2 аст ва аз инҷо 2y аст. Y баробари плюс минуси решаи 2. Яъне агар y ба инҷо истифода барем, агар y решаи 2 бошад, x мо 5 решаи 2. 5 решаи 2 мешавад. Агар y минуси решаи 2, x мо ба минуси 5 решаи 2 баробар аст. Яъне мо ҷавобҳоро ихтир навишта метавонем. 5 решаи 2 яке аз ҳалли муодилаи 5 решаи 2 решаи 2 ё ин ки минуси 5 решаи 2 минуси решаи 2 аст. ин аввал ваҷҳа ёфтем. Аз ҷиҳати агар x минуси 5y баробар бошад, дуюмашро истифода барем, яъне x агар 2y бошад, боз дар ин муодила мемонем. Дар муодилаи дуюм чӣ мешавад? 2y дар квадрат ҷамъи 2 зарби 2y зарби y минуси y квадрат баробари 28. Агар мо инҳоро қавсҳоро кушода содда кунем, ин мешавад 4y квадрат ҷамъи 4y квадрат минуси y квадрат баробари 28. Аз инҷо медонем ки 7y квадрат баробари 28 мешавад. Y квадрат баробари 4 аст ва y аз инҷо плюс минуси 2. Ва дар дуюмаш истифода бурда, агар y плюс минуси 2 бошад, x мо чӣ мешавад? Агар y 2 бошад, x мо 4 мешавад. Агар y мо минуси 2 бошад, x мо минуси 4 мешавад. Ва аз инҷо бо ду ҳалли кор дорем мо. Чӣ аст? 4 ва 2 ва минуси 4 ва минуси 2 аст.